ҳукми судӣ ҳозир баргузор гашт. Дорои қисман ба ҳукми қаблӣ зам намудани 3 сол дар яъне 29 сол маҳрумӣ аз озодӣ муқаррар карда шуд. масъалаи мусодираи молу мулк чӣ шуд? мусодираи мулк мисли он ҳукми пешина боз қарори суд аст ки тибқи рӯйхати пешниҳод намудаи мақомоти тафтишот мавриди мусодира қарор дода шуд. Чӣ қадар ҷарима бастанд? ҷарима нест. дар бобати рӯёндани зарари расонида шуда гӯё ба маблағи 34 миллион сомонӣ аст. зарари расонида шудаанд? гӯё ки ба давлат ба ҳамин миқдор зарар расонида шудааст. ҳамин миқдор маблағ аз ҳисоби раисшаҳри ҷумҳурӣ. шумо ҳамин ҳукмро чӣ гуна баҳо медиҳед? то куҷо одилона сурат гирифт? ҳукм мисли он ҳукми пешина мо ғайриқонунӣ бе асосҳои кофии қонунӣ меҳисобем ва насиб бошад аз рӯи он боз шикояти касоси